салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. диққат, ин либос маълик ном дошта аз матои Контон Стретч истеҳсол шудааст. барои моҳи шарифи рамазон бисёр қулай буда доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. ба сифаташ 100% гаранта медиҳем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. Лоиқ Раҷабов ҳарифашро бо нокаут дар UFC мағлуб кард. варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар мусобиқаи UFC Vegas 87 дар Лас Вегас бар зидди Абдулкарим Алселвадӣ пирӯз шуд. дар раунди якум ҳарду варзишгар бисёр бодиққат кор мекарданд ва аввалин зарба ба пойро варзишгари фаластинӣ ба Лоиқ бардошт. баъдан Лоиқ ҳарифро ба замин афтонда ӯро чанд лаҳза зери идораи худ гирифт. дар ин раунд ба Алселвадӣ муяссар гардид як зарбаи сахт ба рӯи варзишгари тоҷик занад ва қариб буд ки ин муҳориба бо нокаути техникӣ ба анҷом мерасид. чун дар давоми муҳориба Лоиқ аз ҳариф дида холҳои зиёд дошт, раунди якум ба фоидаи Лоиқ ба анҷом расид. раунди дуюм бошад бо ҳамлаҳои Алселвадӣ оғоз шуд. ӯ дар ин раунд бисёр чолок буд ва ба варзишгари тоҷик ҳамла мекард. дар ин раунд Лоиқ бисёр хаста менамуд, чун ӯ ҳатто худро хуб защита карда наметавонист. дар сонаҳои охир Алселвадӣ варзишгари тоҷикро ба замин афтонда ӯро то охири раунд идора кард. ҳамин тавр раунди дуюм ба анҷом расида ва раунди дуюм ба нафъи Селвадӣ шуд. раунди сеюм чун раунди тақдирсоз буд, ҳарду варзишгар бо тамоми қувва худро нишон доданд. аввалин шуда Лоиқ ба ҳариф ҳамла кард. Алселвадӣ низ зарбаҳои ҷавобӣ дод, аммо таҷрибаи калони ҷангии варзишгари тоҷик буд ки ба ӯ муяссар шуд бо зарбаи ба сари ҳариф расонида ӯро ба замин афтонад ва бо нокаути техникӣ ӯро шикаст дода дуюмин ғолибияти худро ба даст оварад. мо Лоиқро бо ин ғолибият табрик мекунем ва бо шумо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр азизон.